салом ба мухлисони дастаи беҳтарини олам. имрӯз мавзӯеро баҳс мекунем ки бисёре аз мову шуморо дар мавсими ҷорӣ ва умуман мавсимҳои охир ғам медиҳад ки бояд дар ҳамлаи барселона бозӣ кунад. ин яке аз масъалаҳои муҳим ва баҳсбарангези ҳайати даста мебошад. ферран торресро ҳамеша танқид мекунад. левандовски бозиаш номаълум, гоҳе ба худ, гоҳе бехуд. жоу феликс дурахшон аст, вале на ҳамеша устувор. кадомаш бояд бештар бозӣ кунад ва кадомаш камтар? биёед дар бораи ин ба тартиб суҳбат кунем. лайки қиматбои худро гузоред ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. даври навбатии чемпионати испания моро бо рақобати олӣ дар рӯзи якшанбе байни барселона ва атлетико мадрид интизор аст. дастаи каталонӣ ба ин рақобат бо илҳоми баланд мебарояд, зеро дар ин ҳафта дастаи хави ба плей-оффи лигаи чемпионҳо баромад. дар мавриди ла лига бошад, дар даври охирини чемпионат барса дар сафар бо райо великано хол аз даст дод. мадридиён низ дарҳол ба плей-оффи лигаи чемпионҳо рохат ёфтанд. дар даври охирини чемпионат атлетико бар Малёрка бо ҳисоби минималӣ ғалаба кард. дар мавсими гузашта барселона ду маротиба атлетикоро дар доираи бозиҳои ла лига мағлуб сохт. ҳар ду маротиб каталониё бо ҳисоби 1-0 ғолиб шуданд. дар 1x ба ғалабаи барса бовар дорам ва коэффисиенти 1,96 медиҳанд. шумо низ метавонед ин рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аввал бояд фаҳмед ки дастаи хави дар ҳамла чӣ гуна амал мекунад ва кадом тактикаро мемонад. сохтор ба 3-2-5 ё ин ки 2-3-5 монанд аст. 5 бозингар дар қафо ба мо имкон медиҳад ки дар сурати ҳамлаҳои эҳтимолии рақиб бовариро аз даст надиҳем, вале ин ҳам на ҳамеша кор медиҳад. 5 нафари ҳамлакунанда бояд ҳама 5 мавқеъро дар ҳуҷум пур карда бештар ба таври амудӣ бозӣ кунанд. аксаран алекс балде васеиро дар канори чап таъмин мекунад ва яке аз нимҳимоятгарони хатти ниммуҳофизаи ро ишғол мекунад. мавқеъи боқимондаро кӣ бояд пур кунад? оғоз мекунем аз ферран торрес. ҷиҳатҳои мусбати ин футболбоз чунин мебошанд. ӯ хеле хуб дар хатти ҳамла мавқеъи холиро пайдо мекунад. дар ҳамаи мавқеъҳои хатти ҳуҷум бозӣ карда метавонад, вале на ҳамеша қарори дуруст мебарорад. ферран метавонад дар ҳамаи мавқеъи ҳуҷум бозӣ кунад. дар тӯли фаъолияти худ ӯ аллакай нақшаҳои гуногунро дар дастаҳои гуногун санҷидааст. дар мавсими охирини худ дар валенсия ӯ пайваста дар тарафи рост бозӣ мекард. пас аз гузаштан ба барса дар мавсими аввали худ ӯ ҳамчун як кунҷи секунҷаи хатти ҳамла дар тарафи чап буд. ҳоло торрес мавқеъ аниқ надорад. ӯ ба он ҷое меравад ки лозим аст. дар ҳайати ҳозира ферран воқеан ивазкунандаи асосии левандовски аст. агар торрес дар марказ бозӣ кунад, ӯ нисбат ба роберт дар майдон куллан бозии дигар нишон медиҳад. ферран ба ақиб бештар бармегардад ва дар маркази майдон як бозингари иловагиро таъмин месозад. чунин ҳолатҳо аз паси ҳамлагарони дигар фазо холӣ мекунанд ки ҳамдастаҳо бояд онро пур кунанд, аммо ин кор на ҳамавақт имконпазир аст. худи ферран ба ин қодир аст, аммо он гоҳ лозим меояд ки ягон каси дигар мавқеъи бозингари рақами 9 дуруғӣ ва ё ложная девяткаро бигирад. боз як маҳорати муҳими торрес ин қобилияти кушодашавии ӯ аст. дар ӯ ҷиҳат ӯ аз левандовски хеле беҳтар мебошад, аммо торрес аз левандовски дар ҷиҳати истифода кардани фурсатҳои голзанӣ хеле заиф мебошад. ҳамчунин вақтҳои охир ӯ ташаббусро зиёд ба дасти худ гирифта роҳҳои дурусти ҳамларо инкор мекунад. хулас, ферран торрес он бозингаре нест ки метавонад дар хатти ҳамлаи барса нафари асосӣ бошад. дуввум левандовски. ӯ дар барса хотимабахшандаи асосӣ ба ҳамлаҳо аст, вале дар ҷиҳатҳои дигар ба бозии ӯ арзу шикоятҳо зиёданд. маълум аст ки аз рӯзи аввали омадани роберт ба даста ин бештар аз нигоҳи маркетинг ба барса фоиданок буд, на аз нигоҳи бозӣ. ӯ то ҳол ҳам дар хатти ҳуҷум натиҷаи аз ҳама беҳтар дорад, вале ба назар мерасад ки ӯ дар фалсафаи хави бегуна аст ва агар як нафари дигар ба ҷои ӯ мешуд, фоиданокии бештар медошт. левандовски сирф бозингари дохили ҷаримагоҳ мебошад. барои ӯ шумораи зиёди имкониятҳо лозиманд. дар барса айни замон ин мушкилӣ аст. барои голи бештари роберт сарчашмаҳои беҳтари ҳуҷумҳо лозим ҳастанд.
будани Левандовски дар дохили ҷаримагоҳ бозингарони дигарро водор мекунад ки хеле зиёд тӯбро ҳавоӣ ба дохили ҷаримагоҳ партоянд. Ин ба шумораи зиёди нависҳои бефоида меорад ки бар зарари даста ҳастанд. Яъне ба Барселона нафаре лозим аст ки имкониятҳои голзаниро фароҳам орад, вале Левандовски дар ин кор кӯмак намерасонад. Гузашта аз ҳамаи ин, фактори инсоният ҳам нақши муҳим дорад. Левандовски бозингаре наменомояд ки фазоро дар даста хуб нигоҳ дорад. ҳолати чанд вақт қабл бо амал ин гуфтаро тасдиқ мекунад. Чунин бозингари таҷрибадор бояд ба ин амалҳо даст назанад. Жоао Феликс айни замон дар Барса ин футболбоз дар нимканори чап бозӣ карда васегиро бошад дар ин канор баъд дифогари дастаи худ мемонад. Аммо дар бозии охирин ӯ маҷбур шуда буд ки тамоми мавқеъро дар канори чап худаш маҳкам кунад. Чунин шакли бозӣ ба нафъи ӯ нест. Феликс дар ҳолатҳои хатарнок аст ки агар тавонад ба марказ ҳаракат намояд ва дар он ҷо имкониятҳо ба миён орад. Ва аммо маҳкам кардани тамоми канор то наздикии марказ хатарнокиро аз тарафи ӯ кам мекунад. Аммо истифода кардани ин бозингар дар мавқеи футболбози рақами 9 фиреби варианти хуб ба назар мерасад. Феликс он бозингаре ҳаст ки маҳорати хуби бозии комбинатсионӣ карда бо ҳамдастаҳои худро дорад. Фермин Лопес ва Ферран Торрес метавонанд тавассути мавқеъҳои холӣ дар пеши Феликс бозӣ кунанд. Ҳамчунин аз ақиби ӯ Илкай Гундаган ҳам метавонад ба ҷаримагоҳи рақиб рафта гол занад. ҳанӯз аз замон дар Сити буданаш ӯ ин маҳоратро дар сатҳи олӣ истифода бурд. Акнун суоли дигар, ки аз тарафи рост бояд бозӣ кунад, Рафина ё Ямал? Ямал бозингаре аст ки аз ҳама бештар ба Дембеле монанд мебошад. Футболбози мазкур бетарс ба дриблинг меравад, аммо ҷиҳати манфии ӯ дар он зоҳир мешавад ки бозингари мазкур аз ҷиҳати тактикӣ хатоҳои зиёд дорад. Сари вақт пас намедиҳад, мавқеъи худ ва ҳамдастагонашро дуруст баҳо дода наметавонад. Инро метавон сину сол гуфт, вале Дембеле ҳам бо калон шудан тағйир наёфт. Рафина ба фарқ аз Ямал чунон дурахшон нест, вале аз нуқтаи назари интизом бозигари мазкур бартариҳои зиёд дорад. ӯ хеле зиёд ба дифоъ кӯмак мерасонад. Ҳамчунин Ямал айни замон аз ҷиҳати физикӣ омода нест ки аз дақиқаҳои аввал то охир дар майдон бошад. Акнун суоли дигар, ки метавонад хатти ҳамларо қавӣ намояд? Пеш аз ҳама ман воқеан интизори бозгашти Ансу Фати будам, вале сад афсӯс ки ӯ ҷароҳат бардошт. Дар Брайтон ӯ имкониятҳои худро ба даст меорад ва ба назари ман онҳоро хуб истифода мебарад. муҳити бозии Роберто де Зерби барои бозингаре мисли Ансу мусоид аст. Барои Фати хеле муҳим аст ки эътимодро дар бозии худ барқарор кунад. ман ба бозгашти ӯ бовар дорам. Дуюм варианти истифодаи бозингарони Ла Масия вуҷуд дорад. Маргуи, Пау Виктор ва ғайра. Ҳарчанд ман фикр намекунам ки Хави дар ин мавсим аз онҳо фаъолона истифода хоҳад кард. Ва ниҳоят ин омадани Виктор Роке аст, вале чанд ҷиҳатро бояд фаромӯш накард. Якум, футболи параненс аз Барса фарқияти калон дорад. Дастаи номбурда тӯбро кам идора мекунад. Роке бештар худро дар аксулҳамла нишон медиҳад. Аммо дар Барса ӯ дар хатти ҳамла ҳамеша чунин мавқеъи холиро дар хатти дифои рақиб пайдо карда наметавонад. Дуввум, омадан аз футболи бразилӣ ба аврупоӣ. Барои мутобиқ шудан ҳам вақт лозим мешавад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Кадом вариантҳо беҳтар ҳастанд? ақидаҳои худро дар комментария нависед ва пурра фаҳмонед ки чаро ин бозингар ва ё он бозингар дар ҳамлаи Барса бояд асосӣ бошад. ҳамчунин нафароне ки то ҳол ба телеграм канали Барса TG обуна нашуданд, зуд ин хатогиро ислоҳ намоед, зеро дар он ҷо хабарҳо дар бораи дастаи дӯстдоштаи мо сари вақт мебароянд. ҳамчунин шумо метавонед он хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описаниеи ин видео. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.